додгоҳи шаҳри душанбе парвина абдуллоева сокини 33 солаи ноҳияи ёвонро ки барои қасос аз шавҳар 3 фарзанди ноболиғашро ба об андохта ба 18 соли зиндон маҳкум кард. Ин дар ҳолест ки парвина абдуллоева имрӯз 9 октябр ҳангоми ироаи сухани ниҳоияш дар додгоҳи душанбе изҳор дошт ки фарзандонашро сари эҳсос ғарқ кардааст. наздикони абдуллоева ки дар мурофиа иштирок доштанд дар суҳбат бо озодагон гуфтанд ки парвина ҳангоми сухани ниҳоияш баён доштааст ки дар вақти ба об андохтани худу фарзандонаш дар ҳолати бади рӯҳӣ қарор дошт. ӯ аз додгоҳ хоста буд ки ҳолати бади рӯҳӣ ва синни ҷавонияшро ба назар гирифта барояш ҷазои сабук таъин кунанд. ӯ инчунин аз додрас хостааст акси 3 фарзандашро ки пеш аз ба об андохтан дар кӯли ҷавонон гирифта шуда буд ба ӯ бозпас диҳанд. ёдовар мешавем ки парвина абдуллоева шаби 4 июл худро бо 3 фарзанди ноболиғаш дар маҳаллаи ҳаёти нав дар наздикии кӯли ҷавонон ба канали ҳисор партофт. сокинони маҳаллӣ парвинаро наҷот доданд, аммо 3 фарзанди ноболиғаш ба ҳалокат расидааст.